Алло пепе нависондагӣ дар бораи ай Аллоҳ наметарсӣ? Ҳамитр мардӣ ё зани ман намедонам ки неки мами хабаркашию хабарбарию ҷангандозӣ и хислати шайтонай. Ай Аллоҳ наметарсӣ як бародара нисбати як бародари дигар ҷанг меандозӣ, суханкашӣ мекунед, суханбарӣ мебаред, луқма мепартоед. охир ин хислатои шайтонай. Оё шумо мехоҳед рӯзи қиёмат қатори шайтон дахезед? ай ба эй бача, дар шаъну шарафи мо мардуми тоҷик ҳамин чиз намезеба. чӣ ба шумо ин қадар хислатои бади инсонӣ дорем баъзеотон? дар бори фалонӣ гап зан, дар бори фалонӣ гап зан. охай худои худтон нагӯен дар бори худмон биё гап занем. чо мекунем дар бори ин гап зан, дар бори вай гап зан, дар бори вай гап зан? ай Аллоҳ тарсене. ин хислати ҷангсартии ва ҷангандозӣ ин кори мусалмон нест. мусалмон ин хислата надорад. убола ай ба шармандагӣ